дар ҷумҳурии Тоҷикистон рейдҳо ташкил карда шуданд. Гап шидесай муҳоҷиронро маҷбур кардесанд. И дар донишгоҳае ки агар бисёри бад прогул кунӣ, метавонанд хориҷ кунанд ва ба хизмат сафарбар кунанд. Ва ман ҳозирашда бисёртар оиди ҳама вазъияти Россия гап задесам ки ё ки аз масъалаҳои Федератсияи Россия мебошад. Ба ҳамин хотир агар маъқултон набошад тамошо накунед. Ширкати Шифофармо барои шумо дорӯҳои безарар ва фоидаоверро тавсия медиҳад. Миноксидил барои зиёд кардани риш ва мӯи сар, эпимедиумная паста барои зиёд кардани қувваи мард, инчунин дорӯҳо барои сангу намаки гурдаро нест кардан ва дорӯҳо барои фарбеҳ ё хароб кардан ва инчунин дорӯҳо барои нест кардани простатит. Ҳатман аз номи канали мо муроҷиат кунед, тахфиф карда мешавад. Рақамҳо дар рӯи экран. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Умедвор ҳастам ки тансиҳат ва хонаобод мебошед. Тамошобинони азиз, дар видео ҳатман лайк мондана фаромӯш накунед. Як ахбороти нав баҳри шумо. Рейдҳо алайҳи ҳузури ғайриқонунии хориҷиҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистон. маъмурини мақомоти умурии дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон қонунӣ будани ҳузури шаҳрвандони хориҷӣ дар қаламрави кишварро тасдиқ мекунад. Яъне дар ҷануби Тоҷикистон амалиёт таҳти инвони нелегал соли 2022 роҳбарӣ ва роҳандозӣ карда мешавад. таъкид шудааст ки дар ин робита фармони якҷояи Вазорати корҳои дохилӣ, Кумитаи давлати амнияти миллӣ ва Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон қабул шуда, амалиёт дар ду марҳила гузаронида мешавад. Яъне ҳар як шаҳрванди хориҷие ки ба кадом давлати сафар мекунад, бояд қонун ва қоидаи дохилии ӯ кишвара риоя намояд. Вазорати умурии дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон таъкид намуд ки ҷумҳурии Тоҷикистон ба марҳилаи муносибатҳои муҳоҷирати ҷаҳонӣ шомил гаштааст, аз сабабе ки бисёр шаҳрвандони хориҷӣ айни ҳол ба ҷумҳурии Тоҷикистон сафар карда омадесанд, ба ҳамин хотир рейдҳо ташкил кардагӣ ҳастанд ки ғайриқонунӣ буду бош накунанд. мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. Як кас нависондаи салом ака, зинда бошӣ ки ба мардум хизмат мекунӣ. Раҳмат, Зиёдулло. ҳазор раҳмати калон шуморо барои дастгирӣ кардаантон. Шумо фақат дастгирӣ кунед, тамом. Давлатов нависондай: ассалому алайкум акаи Сорбон, хоҳишмандам ба ҳамин саволи ман ҷавоб гӯед. Донишгоҳи мо кафедраи ҳарбӣ дора. Агар ман баъди донишгоҳ хизмати алтернативӣ кунам, ба ман рутбаи ҳарбӣ метан ё ки не? Пешакӣ сипос ака. дар кадом донишгоҳ таҳсил кардастае ки кафедраи ҳарбӣ дора? Барое ки аз тамоми донишгоҳҳо кафедраи ҳарбира гирифтагӣ буданд. ва агар ки кафедраи ҳарбирам бихонӣ, ба мутобиқи қонуни пештара бигирем, агар 2 сол пеш ё ки 1 сол пеш рутба наметиҳанд, то ки 1 сол хизмат накунӣ. Айдил нависондай: ассалому алайкум Сорбон, ман патент дорам, официально кор мекунам да мойка. Неким да патент нависагияй пособник. Ман мехоҳам да видножительство спорам, проблема намешава ки ман да мойка кор дорам. Не ки патент да пособник нависагияй. Не, ягон проблема намешава, бародари азиз. Тамошобинони азиз, дар ҳамиҷа ман ба ҳаматон як чиза тавсия метиҳам, касое ки дар Москва ё ки Московский област қарор доред ва мехоҳем ки аз границаи Қазоқистон бигзарем барои ҳуҷҷатотона тӯрӣ кардан, ин ҳамин рақамҳо да занг бизанед, бародармон бо нархи арзон бурда шуморо аз граница мегзарона ва боз ёрдамтон мекунад. Мошинои комфортни дора, ҳатман занг бизанед. Як каси дигар нависондаи: салом акаи Сорбон, да кор бе патент ФМС қапидам. Да суд видварения додан. Видварени срок дора ака, ё времяш чанқае то ки ай Москва бурой? 5000 рубл штраф кардан. дар ҳолате ки шуморо видварения мекунанд, 5000 рубл штраф меспорен ва то муддати 10 шабона рӯз ҳақ дорен ки дар Россия бигарден. баъди 10 шабона рӯз бояд ки аз Россия берун бибурой ва 1 сола мешава ё ки 3 сола ё ки 5 сола. Зарифов нависондай: салому алайкум акаи Сорбон, ФМС видварения кардак через суд. Моҳи ноябри соли 2019 срокша намедонам то чанд сола. Пешакӣ раҳмат. ин чиза бо ҳамун қарори суд метавонӣ ки бифаҳмӣ. яъне ҷое ки анаму постановлениеро бировардагиай, аз ҳамунҷа метавонӣ ки бипурсӣ ва аниқ кунад. Таҷикистон нависондай: салом алайкум бародар, сози хубӣ коро созан. Гап шидесай муҳоҷиронро маҷбур кардесанд ки ба мобилизатсия. ин ростай? Як юрист имрӯз гуфт. рост нестай, ҳозирашда ягон кас муҳоҷиронро маҷбур накардесай. танҳо шаҳрвандони Федератсияи Россияро повестка равон кардесиянд. Тамом. Норбоев нависондай: салом алайкум акаи Сорбон, ман 17 солаам. 31 март 18 сола мешавам. Патент када метавонам? Пешакӣ раҳмат. мутобиқи қонунгузории Федератсияи Россия барои 17 солаҳо патент дода намешавад то сини 18 расидан.
XF нависонда: Ассалому алайкум, акай Сорбон, ман якум бораи Россия омадагиам. Якум бораи документом буд мешава, яъне патентам. Ростае ки меган агар якум бор боша бе граница ҳам мешава патенти айсар сипорӣ. Ҳамин ростае ака ҷавоб медодӣ. Агар дар ҳолате ки ту трудовой договор дошта бошӣ, мешава ки бе гузаштани граница ту патенти худта продлит кунӣ. Вале агар трудовой договор надошта бошӣ, бояд ки граница бигзарӣ ва бо айсари нав ҳуҷҷат кунӣ. Олим нависонда: ака илтимос ҷавоб те, ма мои дигар мондагие ба 18 солагира мара хизмат равӣ мешава ё ки не? Агар ту ба хоҳиши худат бирай мумкин ки бигиранд, вале аз рӯи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон ба хизмат даъват намешавед. Ғаюрзода нависонда: ака илтимос савола ҷавоб тен, мактабда бисёр прогул кунӣ, синфи 11 бошӣ, хизмат мебаранд, 18 сола надромада бошӣ. Қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон даъваткунӣ ба хизмат аз синни 18 муқаррар кардагие. И дар донишгоҳае ки агар бисёри баъд прогул кунӣ, метавонанд хориҷ кунанд ва ба хизмат сафарбар кунанд. Андрей нависонда: Ассалому алайкум, ма гражданини РФ ва яъни билет дорам, хизмат накардам. Дар учёт мондагиам, комментарий бинавис. Дар ҳолате ки дар учёт мондагӣ ва яъни билет дорӣ, ба артиши як моҳа ба учебка сафарбар мешавӣ ва баъдан дар шиша ба ягон ҷо равонат мекунанд. Эҳсон нависонда: ака дар бораи хизмати пулакӣ қонун биромадаи, ака ответ бите илтимос. Дар бораи хизмати алтернативӣ тағйирот бугӯй биромадагӣ нест, вале хизмати пулакӣ ҳастай. Бо пардохт кардани 26880 сомон дар тӯли як моҳ ва яъни билет мегирем. Разик нависонда: ака нархи билета аниқша нагуфтен. Нархи билет ҳамин ҳафта аз Федератсияи Россия аз 17000 рубл сар мешавад то 25000 рубл. Вобаста аз шаҳрое ки шумо билет мегирену парвоз мекунед. Мисол ай Москва ба Душанбе қиматтарай, ай Москва ба Кулоб ё Хуҷанд арзонтарай. Баъд дастрочини гирифтани бошен, агар ишам қимат мешавад. Шерали Тоҳиров нависонда: абача фақат қарори нав мегӯй, ин қарора ҳама худат мебурорӣ, ҳеҷ ҷо ҳеҷ гап нест, фақат ҳамин қарори нав мегӯй. Қарор, фармон, қонун, ана ҳамин чизора шумо ба назар бигирен хуб. Ва ман ҳозира шуда бисёртар оиди ҳама вазъияти Россия гап задестам ки дар чӣ ҳолат қарор дора, худтон медонед. Ба ҳамин хотир ҳар рӯз тағйиротҳои нав дар Федератсияи Россия оиди шаҳрвандои худаш, оиди мигрантҳо, оиди ҳама чӣ ҳастай. ва чӣ хеле ки худтон медонед, ман бисёртар оиди масъалаҳое гап мезанам ки дар муҳоҷирон тааллуқ дорад ё ки аз масъалаҳои Федератсияи Россия мебошад. Ба ҳамин хотир агар маъқултон набошад тамошо накунед. Тамошобинони азиз, ба ҳамин барномаи имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон.